салом алейкум дар подписчикои канали Apollo TJ боше бародарое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед. ҳаматон боше ки мақсад ҳамин дастгирии шумо пешравии моаст ва ҳастанд одамое ки мехоҳанд ҳаррӯза видео партои аэропорт омадед ва бародарону мақсад навигариам кам боша ва мо шуморо хабардор мекунем ки дар аэропорт инҷаи мақсад ҳастанд шахсое ки билет харидагианд. мақсад ҳаррӯза ё ки ҳаррӯзпасам видео мекунем ки шумо дилтон дор наравад ва бародарону аэропорт омадед ва дар ин рӯз душанбе дирреса саату 1 саат шид одамо регистратсия гузаштаистанд. соатои 4 да парвоз шад. одамое ки ҳамин рӯз омадан ай 29 то 34 тара билетошро хариданд ва бегаҳӣ як реси дигае ки соатои 9 да саат мешавад 11 да парвоз шад. ва бародарону бисёриётон моҳи июна мепурсед, боз як касара пурсем якум дуюм сеюм да сар додагиянд ки ай 22 то 23 600 ҳозирашда агар билетоша бихарен, яъне ки ё рестори чартериша бародарону моли прямоиша сар додагӣ нестанд. иншалло ки дар фурӯш гуроя хабардортон мекунем. ва бародарону мақсад нашуд Узбекистонам пурсидем ки ана Узбекистон бародарону Бухоро кадоме ки моҳи июн ша мепурсад, Бухоро сар додагиянд моҳи июнда то 5 ша ва ҳастай то охири моҳа уже билетош ҳастай. ман мақсад номрои авиакассаҳоро дар комментария мемонам ки ай аэропорт гунуко аэропорт омадед ва аэропорт шермет ва мақсад метонед ки билетотонро бихаред ва ин бисёриётон мепурсед ки тоҷиканча ҳар сери авиакассаҳое ки ман мемонам дар ин комментариям мақсад ки ҳамаш тоҷикам бародаронум. хеле ки мебинед аэропорт инҷа 100%. иншалло ки билетҳои моҳи июн шава шуморо хабардор мекунем. ва ҳози проверка чихела аэропорта то 15 июна бародаронум проверка вообще камай метонед ки спокойно биёен билетотонро бихарен. одамое ки мақсад документам надоранд метавонанд спокойно биёянд билетошонро бигиранд. ва чӣ гуфтани будем баъди 15 июн хай проверка мешавад. чихеле ки пеш бидам хуб проверка мешавад. мақсад аэропортам дигаву дига ҷоҳодам. баъдан бисёриё мегӯянд ки рейсо маҳкам мешававу ё ки намешавад. нашуд иш дар аэропорт ягон гап хабар нестай. ҳаррӯза рафтестиянд билеторо фурӯхтестиянд ва даже самолёти ютер моҳи июнша фурӯхтагиай то охири моҳша ютер. мақсад ки нашуд иш ҳозирашда тишинаи намедонам ё якҷо мегӯянд ё ки дар ягон канал мебинанд. нашуд иш одамое ки билет гирифтагианд ташвиш нашавед. ҳамиқа гап хабари нави гузашта бо иншалло ки ягон гап хабари нав шавад шуморам хабардор мекунем. номрон дар комментария ҳастай ватсапмда нависе ҳатман ҷавоб метавон. бародаронум бисёриётон занг мезанед нависе иншалло ҷавоб метавон. боше.